дар шаҳри Хуҷанд ҷасадеро аз соҳили дарёи Сир пайдо карданд. ҷасад зан аст ва эҳтимол ҳомиладор мебошад. ҷасад аз поёнтари пули куҳна дар соҳили дарё наҷотдиҳандагони Бахши Кумитаи ҳолатҳои фавқуллодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳангоми гузаронидани корҳои назоратӣ пайдо карданд. Ҷасадро рӯзи гузашта, яъне санаи 20 июн тақрибан соати 11 аз дарё бароварданд. ҳангоми гузаронидани корҳои патрули назоратӣ гузаронида истифода будем ки дар ҳамин минтақаи поини боғи ҳамин ошхона як зан як ҷасади зан ҳаминҷа рӯи об баромада хорафтаги бас баро гирифтем ба корҳои вай хабар додем, корҳои дохила ҷойшон ки минтақа ҳаминҷа мо дар вақти навбатдори мо дида мондем, хабар додем. наҷотдиҳандагони бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Хуҷанд тахмин мекунанд ки зан тақрибан 25-30 сола аст. эҳтимол ҳомиладор мебошад. дар танаш либоси миллӣ дорад ва пойафзолаш низ дар пояш мебошад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ӯ ҳангоми обозӣ ғарқ нашудааст. эҳтимол даст ба худкушӣ задааст. аммо ин танҳо пешгӯӣ аст ва ҳанӯз соҳиби ҷасадро пайдо накарданд. шахсияташ номаълум, тақрибан 25-30 сола, дар танаш либоси сурх дошт, чакана ҳамин хеле либоси сурх дошт дар танаш. хулоси мо вай уже пояфзолшам дар пояш мумкин худаша ба об партофтаги ме. аз мавсими обозӣ 20 рӯз гузашт. наҷотдиҳандагон фаъолияти худро 24 соат ба роҳ монданд то аз ғарқшавӣ пешгирӣ намоянд. дар ин давра бино ба иттилои масъулин 2 нафарро ҳангоми ғарқшавӣ наҷот доданд. пас аз расонидани кӯмаки аввалини тиббӣ онҳо зинда монданд. барои пешгирӣ дар 11 минтақаи хавфноки дарёи Сир аломати манъкунандаи оббозиро насб то сокинон дар обутобгоҳ истироҳат намоянд, на дар мавзеи хавфнок. дар шаҳри Хуҷанд аз оғози сол то ба имрӯз 5 ҳолати ғарқшавиро ба қайд гирифтанд ки 3 нафар наҷот дода шуда корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд. ҷасади зане ки рӯзи гузашта аз соҳили дарёи Сир пайдо шуд ҳанӯз соҳибаш пайдо нашудааст. наҷотдиҳандагон ҷасадро ба мақомоти дахлдор супориданд. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.